شما را دیدی؟ ایرا چشمای بوبی ملا سفر میگنه دانو میامون موندگی او دیرمی چشما را چشمای ملا سفر میگن. ассалому алайкум бародарои азиз, подписчиков, омакаса хуш омадем ба канал. Карточка ями соли най ями тақрибан 1 моҳ пеш шунудагем, 1 моҳ ам нашида, 1 моҳи пура нашида мақсад. Рӯзи 28 май шунудагем. Ина ай рӯзи 28 то имрӯз 24 25 май нам қашидаге. Ями сфедура десе ҳамашам ки гали сфед кадан. Инами ҳамаш торунам бардор азиз, пир шидагам просто. Уже ки вақт шуки рафт, пир кишидам хемешава, гал мекуна қоқ мешава. Ина да территория мо алафоли нав дар ҷоям кадра ва алафдраве ки меган, ина як бор нигоҳ кинед чихи алаф савзай то ҷоро чанд кашидаги. Ҳами 80-90 сантиметр бемалол шидаги. 80-90 сантиметр шидаги. Имрӯз 25 июл насиб боша, ай 20 июл усы сар мешава кадра. Ин ай дори гашкине чихи биромада, шукри худо, шукри Аллоҳ ки соз биромадааст. Хушрӯай сам ями минусе ки дар инҷа кашка мешунем мақсад хуб гай ки мия кам-кам мезанаш. Зимини навай порна шунудем 1 сол, имсол 2 сол шай. Ина зимине ки навай ҷасар мешава. Як 5 ё 6 сол мешава ки мешунемаш. Кашкаш аиф камта фарқ дора назар бай барои ки зимин навай дам гуфтаги и камта он даранга фкорай. Ин ки кашкаишам хушрӯ шидаги. Ина кашка биромадаги ури кофтаги хуб чишак канда хурдаги кашкаша. Иҷаша он уҷора задаги банолш қати мекова кашкара мегира. Айдунчи немҷаран камта задааст. Сарсоро ями товорани кам-кам задааст, мақсадам хезада гузашта рафтай. Шукри худо ки созай ка имсол назар ба ҳар сол созай. Ҳаво камта гарма, ине ки хуба имсолам бад нест мешава. Баъд нагуфтанам нашерои нар бародари азиз ки шота он лайкоту комментариёту беҳадсиз шидай. Қариб 95% статистикаи видео без подписчик тамошо менавад. Агар видео маъқул шуда шерои нар я дастгирӣ мекунем барои ами активи канала хестан. Мақсад ятай лайк, коммент. Ашми агон чи намеравад, я подписатсия тамом. Худо хоҳад ки видеои пеш ҳаракат мекунем, видеои хуб-хуб ба навор бирем.